ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом TJ. айни замон дар назди дарозаи Чортут қарор дорем. аз ин тараф политехникум мешавад. ман амин дарозаи Чортут. хонаи имрӯзаи мо дар маҳаллаи Чортути поён ҷойгир аст. сирбат гап намезанем, рафт. аз ин тараф мо омадем, дар онҷо дарозаи Чортут мешавад. аз ин тараф мактаб аст, дар инҷо оромгоҳ. хонаи имрӯзамон дар мо намоҷо ҷойгир аст, баъди мазор. аз ин тараф мо омадем дӯстони гиромӣ. марҳамат, худи ҳавлӣ. хона ҷойгир аст дар маҳаллаи Чортути поён. 3 сотиқ замин ва 2 дар хонаи времянка дорад дӯстони гиромӣ. дар инҷо ҳоҷатхона, ҳамом, якум, дуюм ҳуҷра. дар онҷо боз як ҳуҷраи ёри расон аст. метавонед чизоту намонед, ки метавонед ҳезум хона кунед. гирди ҳавли маҳкам аст. бо барқ ва об таъмин мебошад. шаҳрӣ дӯстони гиромӣ, ҳуҷҷатошам ҳамаш ҳаст. нархи ҳавлӣ 250 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ба тамошобинони гиромӣ, чиқаде ки мебинед, хона бо об таъмин аст, фишори обам хуб мебошад. метавонед дар онҷо агарот кунеду ин хонаро таъмир кунед ё ин ки чапа карда хонаи нав созед. марҳамат, шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷра. нархи ҳавлӣ 250 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони гиромӣ, маҳаллаи Чортути поён, 3 сотиқ замин, 2 дар хона. замини ҳавлӣ чӣ хеле мебинед, 4 кунҷа ҳаст. барои харидорҳои аниқ албатта ки савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 97 1455 15 танҳо дар ватсап ё ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.